Ҳамаҳотон бохабар шибоштон. 58 КамАЗ аз тарафи Талас, Бишкек, аз тарафи Нарин, аз тарафи Ташкумур, Қаракул, аз тарафи Ҷалолобод, Ош, ҳамон тараф пурра 58 КамАЗ гузашта рафтагӣ. Бо ин легковой мозо мошинаи майда ҳисоб не. Ҳамаш бисёриш вооружённый. Яроқашай. Шаба ягон ҳодиса, ягон мисол вай нашавад. Илтимос, ҳамон заифу занакоя, мисол духтароя, мисол бачаҳоя, ҳамаша ҳамин центрро ҷо кунтон, ҳамин ҷои безопасный вақала гиртон. Як шаб, ду шаб ҳеҷ гап не, иншоаллоҳ. Бародаро, ки мисол хонадашон подвал доран, вай доран, илтимос, ҳамаҳо ҷо кунтон. Худованд илоҳи ман ҳамае ки розӣ бошед, дар амони Худо боштон. Ин ман ба бачаҳое, ки мисол қирғизанда, мисол ошноҳом, ки ҳай баҳо ҳамаҷо телефон карда имрӯз гуфта буд. Ман имрӯз Тоҷикистон ду кас телефон карда гуфтам, мантон бохабар шаведтон, бохабар шаведтон. Неки бо шаба мисол нападать карда надарод, вахо ҳуҷум карда дарод, агар шаб свет набошад, вай набошад, бисёр ҷой хароб накунад. Бачаҳо мисол сарсон таги тири туфанг намонад. Худоям тинҷете.